Салом, бинандагони гиромӣ. Барномаи Ахбори Озодӣ аз шаҳри Прага тақдими шумо мешавад. Абдулло Ашуров ҳастам ҳамроҳи шумо. Ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба сархати мавзӯъҳои барномаи имрӯз, ҷумъа, 9 октябр. 107 парвози чартерӣ аз Русия ба Тоҷикистон. Кай шурӯъ шудани парвозҳои мунтазам миёни ду кишвар номаълум боқӣ мемонад. Президент Сооронбей Жээнбеков гуфт, омода аст аризаи истеъфояшро нависад. Буҳрони сиёсӣ дар Қирғизистон идома дорад. Тоҷикфилм мехоҳад бо филми наве бинандаи тоҷикро аз синамои туркӣ ба самти худ кашад. Онҳо эҳсос мекунанд, масалан, нестшавии моҳира, масалан, камшидани оба. Вазорати умури хориҷаи Тоҷикистон хабар дод, ки аз 9 то 31 октябр аз Русия ба Тоҷикистон 107 парвози чартерӣ сурат мегирад. Парвозҳо аз шаҳрҳои Москав, Санкт-Петербург, Екатеринбург, Сургут, Уфа, Новосибирск, Краснодар ва Красноярск сурат мегиранд. Парвозҳоро ширкати Сомон Эйр анҷом медиҳад. Росавиатсия, идораи назорати нақлиёти ҳавоӣ дар Русия, аз 5 октябр ба парвозҳо ба 24 кишвар, аз ҷумла ба Қазоқистону Қирғизистон, Ӯзбекистон иҷозат дод. Аз миёни кишварҳои Осиёи Марказӣ танҳо Тоҷикистон мондааст, ки иртиботи ҳавояш бо Русия барқарор нашудааст. Росавиатсия сабаби инро шарҳ надодааст. Парвозҳо байни Русияву Тоҷикистон моҳи март бинобар хуруҷи коронавируси нав қатъ шуданд. Президенти Қирғизистон Сооронбей Жээнбеков гуфт, омода аст истеъфо диҳад, аммо пас аз ташкили ҳукумати нави қонунӣ. Жээнбеков пас аз оғози эътирозҳо ба натиҷаҳои интихоботи парлумонӣ дар макони номаълуме ба сар мебарад. Пас аз эъломи натиҷаҳои интихоботи парлумонии рӯзи 4 октябр, Қирғизистон дучори буҳрони сиёсӣ шуд. Шаби 5 ба 6 октябр эътирозгарон дар Бишкек бинои парлумон ва қароргоҳи президентро ғасб ва чанд сиёсатмадори шинохтаро аз зиндон озод карданд. Дар робита ба ҳаводиси ахир қабл аз оғози барнома суҳбате доштам бо Бақит Асанов, ҳамкорам аз бахши қирғизии Радиои Озодӣ, ва нахуст аз ӯ дар бораи охирин таҳаввулот пурсидам. К утру 9 октября обстановка относительно стабилизировалась. Ба ҳолати субҳи 9 октябр вазъи сиёсӣ дар Қирғизистон нисбатан ором шуд, аммо хавфи дубора муташанниҷ шудани вазъият боқӣ мемонад. Ҳоло дар Қирғизистон ҳукумат ва парлумони комиле ки фаъолият кунад, вуҷуд надорад. Шаби 9 октябр президент Жээнбеков тавассути дафтари матбуоти худ изҳорот дод, ки дар сурати интихоби ҳукумати машрӯъ омода аст аризаи ба истеъфо рафтан аз мақоми президентиро нависад. Ҳамин чанд лаҳза пеш маълум шуд, ки президент Сооронбой Жээнбеков бо судури як фармон ҳайати ҳукумати Қирғизистонро ба истеъфо фиристод. Ин ба он маъност, ки акнун имконияти ташкили ҳукумати машрӯъ ба вуҷуд омад, аммо дар майдони назди бинои ҳукумат айни замон гирдиҳамоӣ идома дорад. Дар гирдиҳамоӣ асосан ду гурӯҳ ширкат доранд. Як гурӯҳ ҷонибдорони Содир Ҷапаров, ки номзадиаш ба мақоми нахуствазир пешбарӣ шудааст, ва гурӯҳи дуввум ҷонибдорони як эътилофи чанд ҳизб ҳастанд, ки ҳаракате бо номи Умеди охирин таъсис доданд. Онҳо талаб доранд, ки иҷлосияи ғайринавбатии парлумон баргузор шуда, ҳукумати машрӯъ ташкил дода шавад. Айни замон парлумон ягона ниҳоди машрӯъ боқӣ мемонад, вале вакилон то ба ҳол барои ташкили як иҷлосия наметавонанд, ки ба ҳам биёянд. Бақит, оё поёни ин буҳрони сиёсӣ дар Қирғизистон намудор ҳаст? Таҳлилгарон чӣ мегӯянд? Очень сложный вопрос, потому что Посух гуфтан ба ин суол бисёр душвор аст. Ҳоло маълум нест, ки кӣ нахуствазир мешавад, кӣ ҳукумати навро ташкил медиҳад ва оё вакилони парлумон барои ташкили иҷлосияи ғайринавбатӣ ҷамъ мешаванд ё не. Танҳо чизе ки дар шабонарӯзи охир маълум шуд, ин аст, ки президент мавқеи худро рӯшан кард ва гуфт, ки пас аз сари кор омадани ҳукумати машрӯъ ва судури чанд фармон омода аст, ки ба истеъфо равад. Аз ин рӯ ҳоло маълум нест, ки идомаи ҳодисаҳо чӣ гуна хоҳанд буд. Ҳама чиз аз натиҷаи гирдиҳамоиҳои ду гурӯҳ вобаста хоҳад буд, ки ҳоло дар назди бинои ҳукумат гирдиҳамоӣ доранд. Ҳар яке аз ин гурӯҳҳо роҳбари худро дар симати нахуствазири Қирғизистон дидан мехоҳанд. Бақит Асанов, ҳамкорам аз бахши қирғизии Радиои Озодӣ, дар бораи таҳаввулоти ахири Қирғизистон суҳбат мекард, ки ба буҳрони сиёсӣ гирифтор шудааст. Ва имрӯз раҳбарони Тоҷикистону Қазоқистону Туркманистон бо нашри як баёнияи расмӣ аз таҳаввулоти Қирғизистон изҳори нигаронии амиқ карданд. Дар ин баёния, ки дафтари матбуоти раёсат ҷумҳурии Қазоқистон нашр кард, гуфта шудааст: мо аз мардуми Қирғизистон даъват мекунем, ки барои ҳифзи сулҳ ва барқарории субот дар кишвар хиратмандии хос ба худро нишон бидиҳанд. Дар баёния изҳори умедворӣ шудааст, ки ҳамаи тарафҳои дахил дар буҳрони сиёсӣ тамоми талоши худро барои таъмини сулҳу субот ба харҷ медиҳанд. Дар ҳоле ки ҳамсоя кишвари Тоҷикистон, Қирғизистон, пас аз интихоботи парлумонӣ дучори буҳрони сиёсӣ шуд, телевизион ва матбуоти давлатӣ аз Тоҷикистон дар ин бора ба мардум иттилоъ намедиҳанд. Ҳамкорам Амриддин Олимов муҳтавои барномаҳои хабарии телевизиони Тоҷикистон ва расонаҳоро таҳлил кард ва ин гузоришро таҳия кардааст, ки ҳоло онро бо ҳам мебинем. Дар ин зимн ҷонибҳо ҳодисаҳоеро, ки имрӯзҳо дар Қирғизистон сурат мегиранд, мавриди баррасӣ қарор дода, ҷиҳати бо роҳи музокирот ҳарчи зудтар дарёфт намудани роҳҳои ҳаллу фасли вазъияти буҳронии дар ин кишвари ҳамсоя ба амал омада ибрози ақида намуданд. Шабакаҳои телевизионии давлатии Тоҷикистон ба ҷуз ин хабари расмӣ дар бораи ҳаводиси охир дар ҳамсоя кишвари Қирғизистон дигар чизе нашр накарданд. Ин сукути шабакаҳои давлатии Тоҷикистон то ҳанӯз идома дорад ва ҳатто дар бахши хабарҳои хориҷии ин телевизионҳо дар бораи ҳодисаҳои охир дар Қирғизистон чизе гуфта намешавад, дар ҳоле ки дар ин бахш гузоришҳо аз обхезиву тармафароӣ дар кишварҳои дури Африқо ва Амрико нашр мешавад. Хабарҳои муҳими телевизионҳои давлатии Тоҷикистон асосан ба мавзӯи интихоботи президентӣ, ки рӯзи 11 октябр баргузор мешавад, бахшида шудааст. Дар бораи омодагии участкаву ҳавзаҳои интихоботӣ ва вохӯрии номзадҳову намояндаҳои онҳо бо мардум гузориш мекунанд. Дар ҷараёни суҳбат ҳамчунин атрофи масъалаҳои муҳими байна Шабакаҳои расмии Тоҷикистон, аз ҷумла Телевизиони Тоҷикистон, Телевизиони Сафина, Ҷаҳоннамо ва Душанбе HD, рӯзи 7 октябр танҳо бо додани хабари кӯтоҳ гуфтанд, ин суҳбатҳо дар алоҳидагӣ ва телефонӣ сурат гирифт. Сомонаи раиси ҷумҳур ҳам навишт, ки тарафҳо вазъият дар Қирғизистонро буҳронӣ ва музокиротро роҳи ҳарчи зудтар ҳал шудани масъала донистанд. Ба суоли ин ки чаро шабакаҳои телевизионӣ дар Тоҷикистон аз инъикоси таҳаввулоти охир дар Қирғизистон худдорӣ мекунанд ва оё барои хабарнигорони шабакаҳои телевизионӣ барои интихоби мавзӯъ дастуре расидааст, посух нагуфтанд. Ҳафтаномаҳои кишвар ҳам ба масоили ахири Қирғизистон чандон таваҷҷӯҳ накарданд. Дар ҳафтаномаи Тоҷикистон мақолаи бо номи инқилоби қирғизӣ ва дар ҳафтаномаи Дунё хабаре дар бораи ҳаводиси ин кишвар нашр шудаасту бас. Коршиносон ин амали расонаҳои давлатиро маҳдуд кардани дастрасии тамошобини тоҷик ба рӯйдодҳои на танҳо ҷаҳон, балки кишварҳои ҳамсоя медонанд. Дӯстони азиз, рӯзи 11 октябр Радиои Озодӣ дар пахши мустақим силсила барномаи вижаро аз ҷараёни интихоботи президентӣ дар Тоҷикистон пешниҳоди шумо мекунад. Се барномаи нимсоатӣ рӯзи якшанбе пешкаш мешавад. Барномаи якум аз соати 10 то 10:30, дуввум аз соати 1 то 1:30 ва севум аз соати 4 то 4:30 ба вақти Душанбе. Ҳамкорони мо аз рафти овоздиҳӣ дар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон, Русия ва дигар кишварҳои дунё гузориш хоҳанд дод. Ва агар шумо низ, бинандагони азиз, дар рӯзи ин маъракаи сиёсӣ шоҳиди лаҳзаҳои ҷолибе шудед, барои мо хабар бидиҳед ва навору акс бифиристед. Ҳамаи шуморо дар барномаи хос мунтазирем. Дар қабристони шуҳадо дар вилояти Урузгони Афғонистон рӯи як қабр парчами Афғонистон ва рӯи қабри дигаре парчами Толибон барафрохта шудааст. Дар як қабр шахсе дафн шудааст, ки сарбози пулис буд, ва дар қабри дигаре бародари ӯ, ки дар сафи Толибон меҷангид. Гузоришеро дар ин бора ҳамкорам Тоҳири Сафар тақдим мекунад. Се бародар инҷо канори ҳам зери хок хобидаанд. Рӯи гӯри ду тани онҳо парчами давлати Афғонистон ва рӯи гӯри дигарӣ парчами гурӯҳи Толибонро барафрохтанд. Ҳар се дар ду сӯи мухолифи ҷабҳа ҳудуди 2 сол пеш дар ҷанг кушта шуданд. Танҳо аз ду бародар 8 фарзанд бар ҷой мондааст. Акнун сарпарасту ноновари хонавода Файзулло, бародари 18-солаи онҳост. Ин ду бародаронам ҳастанд. Ин дар сафи пулис меҷангиду он дар сафи Толибон. Он дигарӣ низ бародарам аст. Ин ду ҳам бародари ман ҳастанд. Ба онҳо гуфтем, ки дар хона бошанд. Ҳама бародарон ҳастанд, ки ба зидди ҳам ҷангидаанд. Умеди мо ин аст, ки дигарон низ дар хона бошанд. Ҳама фарзандони як модар ва бародарони ҳам ҳастанд. Ҷанг дигар бас аст. Файзулло мегӯяд, бори сарпарастии хонаводаҳои ду бародараш ба шонаҳояш сангинӣ мекунад. Хеле дард мекашам. Вақте онҳо зинда буданд, дилам пур аз итминон буд. Вақте аз пешам рафтанд, фикр кардам, дилам ҳам шикаст ва бо онҳо рафт. Исми инҷо қабристони шаҳидон аст. Тақрибан ҳамаи касоне, ки инҷо дафн шуданд, ё толиб буданд ва ё дар сафи нерӯҳои давлатӣ хидмат мекарданд. Ҳарчанд дар ду ҷабҳаи мухолиф ва бо ангезаҳои мутазод меҷангиданд, аммо рӯи санги гури ҳамаи онҳо калимаи шаҳид навишта шудааст. Акнун раҳбарони сиёсии ҳар ду тараф машғули гуфтугӯҳои сулҳ дар Қатар ҳастанд. Чашми умеди Файзулло ба натиҷаҳои музокирот духта шудааст. Музокироте, ки Файзулло орзу дорад, ба ҷанг дар Афғонистон поён диҳаду тазминкунандаи ояндаи нисбатан ором барои ӯ ва фарзандони бародарони фавтидааш бошанд. Дар Тоҷикистон филме ба навор гирифта шудааст, ки гуфта мешавад, пурхарҷтарин дар даврони истиқлол аст. Ин филми «Бачаи обӣ» аст, ки коргардон Файзулло Файз рӯи навор овардааст. Қарор аст, нахуст намоиши ин филм рӯзи 16 октябр, рӯзе ки ҷашни кинои тоҷик таҷлил мешавад, намоиш дода шавад. Ҳамкорам Барот Юсуфӣ дар шаҳри Душанбе қабл аз намоиш ин филмро дид. Сад бор гуфтум, бихе шаҳр буре. Шаҳр, шаҳр, шаҳр. Бо ман зинда кардан намехоҳӣ, пула ба она мекунӣ. Ту мардак шуда кай фикри моро мекунӣ? Ту албатта хон, бачам. Мисли падарат бесавод нашав. Ин лаҳзае аз филми нави ҳунарии коргардони ҷавон Файзулло Файз «Бачаи обӣ» аст. Филм дар соҳилу дохили обанбори Қайроқум, дар макони сабти филми «Падари моҳтобии» коргардони марҳум Бахтиёр Худойназаров наворбардорӣ шудааст. Филмномаро Бахтиёр Худоназаров соли 1999, замони сабти филми «Падари моҳтобӣ», навиштааст ва солҳо он дар Тоҷикфилм мехобид. Ҳамин монда даст дар дасташ, ҷолиб насиби мо будааст ва пешниҳод кардан барои ман. Хушбахтона, ҳамон 16-17 саҳифае, ки барои мо пешниҳод шид ҳамчун тарҳи филмнома, ман хеле дӯст доштум ин мавзӯъра, ошиқи ин мавзӯъ шидум. Маълум буд, ки масалан мо метавонем аз ҳамин як филмномаи хуб ба вуҷуд биёрем. Омодагӣ ба таҳияи «Бачаи обӣ» тақрибан 2 сол идома кардааст. Соли 2019 ба сабт шурӯъ карданд ва саҳнаҳои вомондаҳои филми «Падари моҳтобиро» бозсозӣ карданд. Ҳудуди 30 дарсади ҳамура мо бозсозӣ кардем. Унҷа масалан шаҳраки синамоӣ хеле бузург аст, он коре ки шодравон анҷом доданд. Вале рост, шумо дастмон намерасид 100% онро бунёд бикунем ҳамчун шаҳраки синамоӣ. Як деҳае дар уҷа сохтем, ки иборат аз чор хонаи асосиву ва чандин хонаҳои декоративӣ дар онҷа дубора дуруст кардем. Аммо барои чӣ номи филм «Бачаи обӣ» шуд? Баҳси хушкшавӣ дар оҷа вуҷуд дорад. Як бачаи обӣ, як нафаре, ки бо об калон шид, як деҳае, ки дар умум масалан умршон назди об сарф шид, яке онҳо эҳсос мекунанд, ки рӯз то рӯз масалан табиат барои онҳо як ҳадияҳои аҷибу ғариб меорад ва онҳо эҳсос мекунанд масалан нестшавии моҳира, масалан кам шидани оба, масалан муносибати бади инсонҳо бо табиата. Ин мавзӯъ яке аз фалсафаҳои бузурги шарқӣ аст. Шумо безор кардем қатъиями кинотон. Дар филм 38 нафар ҳунарпеша нақш бозӣ мекунанд ва барои бархи саҳнаҳо то 200 нафар ҳам ширкат мекарданд. Қаҳрамони асосии филм аз Узбакистон, садобардор ва ороишгар аз Қирғизистон даъват шуда буд. Дигар сценария ба монанд нест, сценарий насиб бошад, ҳали кино шояд мебинедон. Баъд ман ин ту ин рол боз накардем. Ман ба бобои Баракот гуфтаги як рол ғалтид. Ин файласуфона рол. Буҷаи «Бачаи обӣ» аз гаронтарин филмҳои замони истиқлоли Тоҷикистон гуфта мешавад ва Тоҷикфилм онро сармоягузорӣ кардааст. Қарор аст, нахустнамоиши он 16 октябр, дар рӯзи кинои тоҷик, дар толори Наврӯзгоҳ баргузор шавад. Барномаи мо инҷо ба поён расид. То барномаҳои баъдӣ, худо нигаҳдоратон.